ассалому алайкум бинандагони барномаи маърифати ҳуқуқӣ телевизиони синемо. дар баромади худ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар мулоқот ба фаъолон, намояндагони ҷомеа ва ходимони динӣ санаи 9 марти соли 2024 таъкид намуда буданд, ки мақсад аз қабули қарор дар бораи эълон намудани соли 2024 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ ин бевосита баланд бардоштани сатҳи маърифати ҳуқуқии шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон, тарғиби арзишҳои демократӣ ва мустаҳкам намудани ҳимояи ҳуқуқи инсон мебошад. имрӯз мо тасмим гирифтем меҳмони навбатии худро ҷиҳати таҳлил намудани баъзе аз муқаррароти моддаҳои конститутсияи кишвар дар студия даъват намоем. хушомадед устод Камолзода Илҳом Икром, доктори илми ҳуқуқшиносӣ, профессор. дар аввал мехостам андешаи шуморо оид ба мақсаду ҳадафҳои эълон намудани соли маърифати ҳуқуқӣ фаҳмем. дар паёми охирони хеш асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо мақсади гиромидошти конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон, бо мақсади устувор ва муттасил таъмин намудани ҳуқуқу озодиҳои шаҳрванд, нигоҳдории арзишҳои конститутсионӣ соли 2024-ро соли маърифати ҳуқуқӣ эълон намуданд. мақсад аз эълони соли маърифати ҳуқуқӣ аз диди нав, аз нигоҳи нав таҳлил намудани воқеияти ҳуқуқӣ ва давлатии Тоҷикистон аст. аз ҷониби дигар ин аз нуқтаи назари воқеияти ҳуқуқӣ бознегарӣ намудани фаъолияти ҳуқуқӣ ва фаъолияти аҳли ҷомеаи ҳуқуқии Тоҷикистон аст. соли маърифати ҳуқуқӣ бештар ба таҷдид намудани меъёрҳои тафсиршавандаи конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон аст. назар афканем дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд барномаву консепсияву низоми қонунгузории мукаммале, ки дар таи анқариб 33 сол ва функсияи асосии онҳо ин баланд бардоштани маърифати ҳуқуқи аҳолӣ ва қишрҳои гуногуни ҷомеа буд. функсияи иҷтимоию таъиноти асосии ҳамаи он барномаву консепсияҳое ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон амал мекарданд дар марҳилаи нав таъид намуданд, ки дар марҳилаи нав эълон намудани соли маърифати ҳуқуқӣ ин бознигарии он арзишҳо ва он қолабҳои наве, ки дар низоми қонунгузорӣ, низоми ҳуқуқии кишвар, ки бо баробари инкишоф ёфтани ҷомеа ба миён омада истоданд, дар ҷо кардан дар қолаб ё ки моделҳои нави рафтори ҳуқуқӣ, рафтори қонунӣ инсонҳо, мақомоти давлатӣ ва шаҳрвандон мебошад. маърифат ва ҳуқуқ аз нуқтаи назари этимология, аз нуқтаи назари мафҳумҳои алоҳидаи ҳам иҷтимоӣ ва ҳам ҳуқуқӣ ниёз ба бознигарӣ доранд. агар имрӯз ҳамчун мафҳумҳои алоҳида маърифат ва ҳуқуқ ду мафҳуми алоҳидаро ташкил медиҳад. маърифат агар маҷмӯи дониш, ақл, заковат ва шуурро дар маҷмӯъ ифода кунад, пас ҳуқуқ ҳамчун як маҳак ё ҳамчун инструменте, ки тавассути он дониш, шуур, заковати аҳолӣ, қишрҳои муайяни аҳолӣ метавонанд баланд бардошта шаванд, метавонанд аз мавзеи васеъе ки ҳуқуқ фарогири ҳаёти рӯзмарраи инсонҳо аст, аз ана ҳамун мавзеъ истифода намоянд. баҳри ҳимояи ҳуқуқи хеш, баҳри бархурд аз он навореҳои қонунгузорӣ ва ҳамзамон иттилооти кунунии худи аҳолӣ. муносибатҳои ҷамъиятӣ пеш мераванд, чун ҷомеа инкишоф меёбад ва бо баробари ин аҳолӣ ва мақомотҳои давлатӣ ва ҳамаи шаҳрвандонро
зарур аст ки аз он арзишу аз арзишҳои нав аз он фишангҳои нави ҳуқуқие ки гӯё шуури инсонҳо онҳоро баъзан тезу тунд қабул мекунанд. шуури инсонҳо ё ки шуури мақомотҳои давлатӣ ба он мутобиқ нестанд ва вазифаи асосии дар марҳилаи нав истифода ва таъид намудани маърифати ҳуқуқӣ ин ба таври мутассил ё ки таъмини пайдарҳамии ана ҳамун моделу қолабҳои наве ки бояд шуури инсонҳо ба он мутобиқ бошад. 33 соли истиқлолияти давлатӣ нишон медиҳад ки бо назардошти сатҳи маърифати ҳуқуқӣ аллакай аҳолии Тоҷикистон аз сатҳи маърифати ҳуқуқии паст миёна ба сатҳи маърифати ҳуқуқии баланд омада расида истодааст, чунки омӯзиши санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ, рафтори ҳуқуқи шаҳрвандони Тоҷикистон ва дар маҷмӯъ қонун риоя кунанда шудани шаҳрвандони Тоҷикистон аллакай далели гуфтаҳои боло мебошанд. мо ки дар арафаи 30-умин солгарди қабули Конститутсияи кишвар қарор дорем ва қабул шудани Конститутсия 6 ноябри соли 1994 ба он ворид шудани 3 маротиба тағйиру иловаҳо солҳои 1999, 2003, 2022 инчунин ба рушди муносибатҳои ҷамъиятӣ аз нигоҳи ҳуқуқӣ мусоидат намуд. имрӯз мехостем оид ба муқаррароти боби якуми Конститутсияи кишвар ва шарҳу тавзеҳи он рӯ оварем. асосҳои калидии эълон намудани соли маърифати ҳуқуқӣ ин гиромидошти Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон аст ва ин гиромидошт албатта тавассути шарҳу тавзеҳ тавассути бештар шарҳу тавзеҳи илмӣ, шарҳу тавзеҳи амалӣ, устодон, коршиносон ва қишрҳои гуногуни ҷомеа метавонад ба вуқӯъ пайвандад. Конститутсия ки ба ҳайси қонуни асосии кишвар ва қонуне ки дар асоси он низоми ҳуқуқӣ, низоми қонунгузории кишвар ташаккул меёбад, мебоист аз нуқтаи назари таҳлил, аз нуқтаи назари тафсир дар доираи он қолабҳои маърифатие тафсир карда шавад ки ин қолабҳо инъикоскунандаи воқеияти имрӯзаи давлатӣ ва ҳуқуқӣ бошанд. яке аз мақсадҳои асосии эълони соли маърифати ҳуқуқӣ ин гаштаву баргашта бо назардошти ангеза, андеша ва арзишҳои наве ки ифодакунандаи воқеияти давлати ҳуқуқӣ аст бояд меъёрҳои Конститутсия тафсир карда шаванд ва дар сурати таъмини тафсири бомаром ва барӯзшудаи меъёрҳои Конститутсия метавон имрӯз иҷроиши меъёрҳои Конститутсия ки аз барои ҳама ҳатмӣ аст, ҳам барои шаҳрвандон, ҳам барои мақомотҳои давлатӣ, ҳам барои ҳама гуна қишрҳои ҷомеа ки ҳатмӣ аст, танҳо тавассути тафсир зинаи дуюм метавон иҷроиши меъёрҳои Конститутсияро талқин кард ва талаб низ намуд. дар иртибот ба боби якуми Конститутсия ки ном дорад асосҳои сохтори конститутсионӣ, албатта имрӯз асосҳои сохтори конститутсионии моро он меъёрҳое ташкил медиҳанд ки меъёрҳои калидӣ, меъёрҳои тақдирсоз ва меъёрҳои равшанкунандаи низоми давлатдорӣ, ташкили принсипҳои ҳокимиятдорӣ ва ҳамчун тарғиб намудани ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун давлати ҳуқуқбунёд ва гузашта аз ин эътирофи ҳуқуқҳои фитрии инсон ва ҳамзамон бо ин роҳ таъмини ҳифзи ҳуқуқҳои инсон ки дар маҷмӯъ аз меъёрҳое ки муттаҳидкунандаи боби яки Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд ташкил медиҳад. ин нишондиҳандаҳо, ин меъёрҳо албатта ки дар моддаи яки Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон бар аъло ифода ёфтаанд. ҷумҳурии Тоҷикистон давлати соҳибихтиёр, яъне имрӯз соҳибихтиёрӣ он мафҳуме ҳаст ки аз нуқтаи назари маърифати ҳуқуқӣ
نیاز به تفسیر، نیاز به فهماندهی جدید رو دارد. تشکر زیاد. واقعا از 10 باب و 100 ماده که کنستیتوسیون کشور در خود فرا میگیرد، باب اول فراگیر 13 ماده است، اما ماده های می باشند که آنها منبع برای دیگر باب های کنستیتوسیون و ماده های کنستیتوسیون شده ایستادند، از جمله خصوصیت های دولت، زبان دولتی، زبان معاشرت، پایتخت کشور، خلق سرچشمه یگانه حاکمیت دولتی، سیاست درهای کشاد، اساسهای اقتصادی تاجیکستان، نعمت‌ها از جمله ثروت‌هایی که امروز در تاجیکستان است و آن را ما همچون مالکیت دولتی بیان می‌کنیم، آنها فراگیر باب 1 هستند و خصوصیت مخصوصی که در ماده 5 کنستیتوسیون بیان شده است و فراگیر باب 1 میباشد، انسان، حقوق و آزادی، حقوق و ارزش عالی اعتراف شده است که در باب 2 آنها نیز مکمل و پیهم تفسیر گردیدند. و واقعا چنانکه که شما ذکر نمودید، خصوصیت های تاجیکستان در ماده اول بیان شدند و آن هم باشد صاحب اختیاری، دموکراتی، حقوق بنیادی، دنیوی، یگانه و اجتماعی بودن تاجیکستان است و میخواستیم که آید به این مفهوم ها اندیشه خود را بیان میساخت. بعد از کلمه صاحب اختیاری اصطلاح دموکراتی، یعنی دموکراتی امروز از نقطه نظریه و عملیه امروزه که با مدل های گوناگونی معرفتی تامین کرده می شود، از نقطه نظر تطبیق نمایی دموکراتی همچون ریجه سیاسی امروز جمهوری تاجیکستان واقعا هم دولت دموکراتی است. امروز در نظام اداره کنی ببینید در یک زمان کوتاه امروز دموکراتی بی‌واسطه، دموکراتی با واسطه، هر دو این المنت، یعنی هر دو این محک که در نظریه هست، عمله آن رو در جمهوری تاجیکستان ما و شما بر اعلی حس میکنیم. امروز دموکراتی بی‌واسطه از جانب خلق و دموکراتی با واسطه از جانب نمایندگان خلق که بی‌واسطه از جانب خلق انتخاب کرده می شوند، می توانند مقامات مکمل رو تشکیل کنند، از آن جمله پارلمان کشور. همه سمت ها هم از جانب مقامات دولتی و هم از جانب جامعه شهروندی تحلیل کرده می شوند و این تحلیل ها در دایره شورای جمعیتی محاکمه کرده شده، یک نقطه عمومی و یگانه دریافت کرده شده، بهر کاربردی دیگر به مقامات ها پیشکش کرده می شود که این من فکر می کنم یکی از مدل های نوی معرفتی هست که به واسطه در کنستیتوسیون جمهوری تاجیکستان قید کرده شده. تجربه تطبیق نمایی دنیویت در جمهوری تاجیکستان نیز بسیار تجربه خاص است، تجربه مکمل است، تجربه هست که دارای خصوصیت های ملی دارد و این تجربه در تناسب از همون کانسپت که اندیشه هایی که نظریه علمی حقوق شناسی تطبیق میکرد و این نظریه ها بیشتر خاص دولت های اروپایی بودند که تشویق میکردند که ما مثلا دنیویت با پرینسیپ های الهیده جدا بودن دین از دولت، گوناگون اندیشگی دینی، خب گوناگون اندیشگی مفکوره های دینی در جمهوری تاجیکستان در یک توازن قرار داده شدند، یعنی نسبت یک برتری به یگان دین، به یگان دیانت داده نمی شود. با نظر داشت اون که اکثریت کل اهالی جمهوری تاجیکستان را مسلمانان تشکیل میدهند، خصوصیت ملی تامین نمودن همگرایی، ببینید ما قانون درباره آزادی وجدان و اتحادیه جمعیتی قبول کردیم و در خود همون قانون گفته می شود که دین از دولت جدا است. در اصل مثلا امروز تشکیلات های دینی از دولت جدا هستند. امروز تشکیلات های هستند که فعالیت دنیوی آنها کمتر به چشم می رسد و امروز تشکیلات های هستند که در عملیه نچندان پیش ما مشاهده کردیم، امروز تشکیلات های دینی هستند که آنها غصب حاکمیت، بدبینی سیاسی، خصومت دینی و دیگر
андешаҳои манфиро тарғиб мекарданд ки фаъолияти онҳо бо даъвои прокуратураи генералии ҷумҳурии тоҷикистон ва қарори суди олии ҷумҳурии тоҷикистон дар фаъолияти онҳо дар ҷумҳурӣ мамнӯъ эълон карда шуд. танҳо ҳамкорӣ, ҳамоҳангсозӣ ва муносибат бо онҳо дар доираи низоми қонунгузории кишвар ба роҳ монда шудааст. дар иртибот ба иҷтимоӣ будани ҷумҳурии тоҷикистон умуман назарияи асри 21 аллакай коркард, масалан назарияҳои асри 21, назарияи давлати иҷтимоӣ, ин давлат ба ҳайси субъекти таъминкунанда ва фароҳамоварандаи шароит аз рӯи имконият, калимаи калидӣ аз рӯи имконият аст. имрӯз имконият, қудрат, матонат ба давлат ҳамчун субъекти таъминкунандаи вазъи иҷтимоӣ ҳаст. ана ҳамин имконият имрӯз калимаи калидие ҳаст ки метавонад иҷтимоӣ будани давлатро, ҳадду ҳудуди иҷтимоӣ будани давлатро ифода кунад. ҷумҳурии тоҷикистон бешак давлати иҷтимоӣ аст. дар он умуман шакли нисбатан нави давлати иҷтимоӣ аст ки дар он тамоми шароитҳо вобаста ба имконияту матонати субъектони сиёсиён ки ҳокимияти давлатӣ ба шаҳрвандон таъмин карда мешавад. ва имрӯз мо бар аъло ҳис карда метавонем ки дар ҳамаи самтҳо, самти ҳифзи иҷтимоӣ, самти маориф, самти тандурустӣ ва дигар самтҳое ки самтҳои иҷтимоӣ ҳастанд, давлат сол аз сол таваҷҷӯҳи бештар зоҳир мекунад. ва бубинед ки дар паёми соли 21 худи роҳбари давлат муҳтарам пешвои муаззами миллат эълон доштанд ки ёрии ҳуқуқӣ ройгон барои ҳамаи шаҳрвандон таъмин карда шавад. ин яке аз иқдомҳои созандае ҳаст ки иҷтимоӣ будани ҷумҳурии тоҷикистонро дар давраи нав ифода мекунад. ташаккур зиёд устоди гиромӣ қадр. воқеан муқаррароте ки дар моддаи якуми конститутсияи кишвар ҷойгир аст, онҳо дар замони 33 соли истиқлолияти давлатӣ ва аз ҷумла 30 соли қаблии конститутсия тавонистанд боиси рушду нумӯи тоҷикистон ва дар сатҳи байналмилал муаррифӣ шудани он гарданд. ва ҳамин муқаррарот буд ки имрӯз халқи тоҷикистон озодона аз дастовардҳо истифода мебарад, барои рушду нумӯи зиндагии худ қадамҳои устувор мегузорад. ташаккур ба шумо баён менамоем ҷиҳати иштирок дар барномаи маърифати ҳуқуқӣ. бинандагони азиз, ёдовар мешавем ки имрӯз дар барномаи мо Камолзода Илҳом Икром, доктори илмҳои ҳуқуқшуносӣ, профессор ширкат намуда истодаанд. хайр, то барномаҳои оянда шоду пирӯз бошед.